Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷа макаса бардурои азиз чихелен созаен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имзон авормада чӣ рӯй кардагиан ва чира гап мезанем. Дар имзон аворо ана мошини Opel Caravan рӯй кардагиан замин рӯй кардагиан саём ка замини арзон дошта бошен дар марӯи кине ма рекламаш мекунам. Хонаҳои заминӣ сар мешава аз ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, ноҳияи Хӯросон, ноҳияи Вахш ва шаҳри Душанбе. Квартираҳои арзона гастаи дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ҳисор ва ғайра. Қизиқи видео ҳамияе ки як квартираи бардурои азиз 110,000 сомон ва як хонаи заминакияи 70,000 сомон. Видеои имрӯзаро то хиша тамошо кунем, боварӣ дорам ки ягон мисол ана мошина ё хонаи заминӣ ё квартираи шумо маъқул мешава. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен дар номерои WhatsApp ма бинависен, ман барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. Мисли ҳар вақте аддона лайкира бишқин, касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бошен. Мерим аку уста. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوبه به شما توصیه میتونم گروزا پریوز که ای مسکو به تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشوه بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونن تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میرون بارا ایدستان میگیرن نقش با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه کمپانی که بختیار و بهرام بو کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. دوستانی از نوار سر شد ویدیو کم تا دروازه تا آخرش تماشا که بچه اشکیدار نوار سر میکنه. کوارتیر دسین قرار داره در ناحیه رودکی شهرک میرزا ترسونزاده دهه موج رادیو استانسیا. سه خانگاه کوارتیر در 4 etaج قرار داره 72 kvadratni metr ремонти квартира навай овсуеш мега ҳаста уҷатор 100%. нақша бардурои азизам 300,000 сомонӣ мега. سه خانگاه 4 etaج ناحیه رودکی 300,000 سومون. اگر ماشین 2011 باشه بالای سوم میتین میشوه. صوبی کوارتیر افتگی کی یا با کوارتیر در شهر دوشنبه یا شهر بختر هم علیش میکنه. با دیگه خیلی کوارتیرها رو هم دارم مثال در همین قریبی دام زنگ زده مصلحت کنیم بردروی عزیز انا دیگه نمود کوارتیرهای ارزان هم داره. بگن که نمره رای کانال سعودوتیجه گرفتم بردروی عزیز این کوارتیری که دسین ایرام نقشه ارزان میکنه. бардурои азизам мегзарем ба дим эълони имрӯза як бародар як мошини караван рӯй кардаги оз янамира бардурои азиз маълумотша гап мезанем бо диққат гӯш кунен мошин састаяниш зури бадай мега срочна мошини фурӯши Opel Caravan ай соли баромадаш 1996 сол сӯзишвориш газ бензин кор мекардай абъём моториш 1.6 моделай бардурои азиз коробкаш механикай пробегаш 56000 соҳиби мошин гуфтагие ки ягон камбудӣ надора задагӣ пусидагӣ надоштай бардурои азиз адрес ноҳияи Данғара нархша 45000 сомонӣ мега Opel Caravan зур будай бардурои азиз мақсад ана ягон камбудӣ надоштай задагӣ пусидагӣ надоштай 45000 сомон нархеш агар харидор бошем бардурои азиз номерои телефонаш аст занг зада маслиҳат кунен видеоша тамошо кунен. бардурои азизам монда набошен ана касе тамошо кардеса бардурои азиз имконият боша аддона лайкира бошен касе меҳмон бошен подписатсия кунен дар канали мо агар ягон кас хона мошин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен на номерое ки десен дар WhatsApp бинависен бардурои азиз мо реклама мекунем ози як гапашка гап мезанам гапашкара гӯш кунем бо ана хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон дар ин видео бисёр айне ки то охири видеоро тамошо кунед. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам кор дар компанияи Faberlic компания беҳтарин барои занҳо мо онлайн кор мекунем яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем ман бо 2 фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам ёд диҳам корро ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед ҳама ашо пурра карда мефаҳмонам духтаро ягон ҷои қиynиш нест аз уҳдаи
این کار هم برآمده میتواند از شما فقط خواهش پول کار کردن دختر، دیگر همش نامنویس شدن و آموزشش از طرف کمپانی همش بی پول است. خواهش میکنم تنها زنها نویسید، برای که کار ما فقط برای زنها است. تشکر زیاد به دقتتان. دوستانی عزیز монда набошед, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза як хонаи арзони дига мо дароӣ кардагиам. бо диққат гӯш кунед. дар ноҳияи рӯдакӣ нархи зурайне ки хонаи чӣ қарор дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ партизон да гуфтагиай 4 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ ремонтш миёнае мега овсӯяч ҳастай уҷратҳо 100%, 20 дона дарахти мевадиҳанда доштаи нарша бардурои азизам 240,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. али шаҳмешава ба квартира дар шаҳри душанбе. номерои телефонаш, номерои расияша имо ватсап дора. марҳамат занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи рӯдакӣ бихарен ё алиш кунем ба квартира дар шаҳри душанбе. бардурои азизам мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як хонаи дига аз ноҳияи Данғара гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. сорошна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи 400д. 10 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ ремонти хона миёнае мега овсӯяч ҳастай уҷратҳо 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил доштае. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, қариби хона да мактаб, масҷид, магазин, балниса наздик будае. нарша бардурои азизам 165,000 сомонӣ мега. касе харидор бошед, айноми канали Саудотиҷи сухан кунед, бо шумода арзон мекуна. номерои телефонаш, номерои Тоҷикистона имо ватсап дора, занг зада маслиҳат кунед. комментарияи видеоро аҳамият додум. бардорон навистанд ки аз шаҳри Бохтарам квартира арзон бимонен. ина як бародар мада квартира арзон рӯй кардагӣ аз шаҳри Бохтар. бо диққат гӯш кунед. яъне ки Қарған номи пешинаш. квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайон, пеши Лоутида. дом 9 этажа, сехонага квартира, ранги 4 хонагаш кардагиан, дар 9 этаж қарор дора, 60 квадратни метра, ремонтш миёна мега, овсӯяч ҳастай уҷратҳо 100%, нарша бардурои азизам 220,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. али шаҳ мешава ба дукомната квартира дар шаҳри Бохтар. бо маслиҳат мекунем мега бардурои азиз. ин квартира десен ана сехонагай, 4 хонагаш кардагиай 220,000 сомон. али шамеша ба духонага дар шаҳри Бохтар бо маслиҳат дора мега бардурои азиз. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунед. бо диққат хонаи навбатиро гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, тарафи Уялӣ, деҳаи Пахтакор. айбозори Уялӣ 2 километр дуртар будае. 8 сотиқ заминда ду дархонаи калон-калони хушрӯ кардагӣ пеши хона чихеле десен веран дора. ремонтш коробкае мега, овсӯяч ҳастай уҷратҳо 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона дора. гирди хона се тарафаш маҳкамае. як мошин санг, як мошин қим, як мошин ана шебен овардагӣ будиянд. нарша бардурои азизам 160,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, бо арзон мешава. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, касе ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ кофте сабден, ина марҳамат хонаи арзона ай даст натен. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Нефтиянигда. 6 сотиқ замин зиёдтарай, ду дархона қати кайдорш кардагиай, баня дар друншай мега, ремонти хона миёнай, падвалам дора. овсӯяч мега ҳастай уҷратҳо 100%, гирди хона 50% маҳкамай, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. ҳамсоё ҳастан бардурои азиз, соҳиби хона зиндагӣ дора ҳозӣ. нархиш 160,000 сомонӣ мега. марҳамат бардурои азиз, касе да хонаи арзон дар кораи шаҳри Душанбе тарафи Нефтияник, занг зада 160,000 сомон бихарен. се та номерои телефон шамондагиам, занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз. бардурои азизам, мегзарем ба 9 миллиони имрӯза як хонаи арзони дига модароӣ кардагиан аз ноҳияи Вахш. бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20солагӣ, деҳаи Бустон. 8 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ, ҳавзи 10 тонаа дора мега. нархиш 70,000 сомонӣ бардурои азизам. 8 сотиқ ду дархона,
ҳавзи 10 тона ҳам дошта мисол барои об ё барои мисол ягон чӣ дига нархиш 70,000 сомонӣ, нархи арзоне ки касе харидор бошед айноми канали Сауду Тиҷи гап занед бо шумода арзон мекуна. ду та рақамҳои телефоншам мондагим, номерои Тоҷикистон, номерои Россияшам ҳасте. бачаёчаи хоб набараки мегзарем ба квартираҳои арзон. Квартира дестем бардурои азизам қарор дора дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 6 этаж қарор дора 37 квадратни метрай. дом навастройка, хона без ремонт, коробка. Соби квартира футагия ки як хонагаи фурӯшӣ дар 6 ошиёна қарор дора, дом ана 12 этажаи мега. Ха бисёр арзон намешава, ана бо дига квартираҳорам дорем. Нархиш 110,000 сомон бардурои азиз. ана бисёр арзон намешидай, кам тарак арзон мешидай. Бои бародар уфтагия ки ана дига хел квартирора мисол ёфта метонем дуда. Касе ки мисол ай шаҳри Ҳисорен, ана харидорои аниқ занг бизанен, маслиҳат кунен. дӯстони азизам, мебод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ҷое ки як мошини Opel Caravan рӯй кардан аст, ҷое ки хонаҳои заминӣ рӯй кардан аст, ҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардан барои шумора нарх навоша гуфтам. Фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. Агар маъқул шид нашид, так шерои нар барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепла бичқем, битонен ҳам видеоро поделиться кунен. Имо WhatsApp чи сайти дорен, поделиться кунен. ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависед. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем ва гап ҳабисона мекунем. ана то видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. зуни азиз, дастгирӣ фаромӯш накунед. хайяка.